Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин ва квартира, инчунин аспи фурӯшӣ ва лимонтҳои фурӯшӣ ҳастанд ки бо нархҳои арзон. Агар шумо дар онхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, марамат сурат маълумот чам дар WhatsApp имо экран бударо икунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Бухтар, аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Ваҳдат, Ҳисор ва Регар ва территорияи Рӯдаки ва дигар тарафҳо ҳастанд ки бо нархҳои арзон. Инчунин квартираҳои фурӯшем аз тарафҳои Турсунзода ва шаҳри Бухтар, Душанбе ҳастанд. Духонага, якхонага ва сехонага ва замин, инчунин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлӣ аз Душанбе бо нархи арзон. Курси имрӯза 148 сомонӣ аст. Мо шумо навори имрӯзаро сар мекунем. Марамат рафтем. Дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компания грузоперевозка хуберо ба шумо тавсия метавем ки компания Якаи Ёқуб яка чандсола таҷрибаи корӣ доранд ки борои шуморо аз территорияи Москва қабул ба территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон ва Регар оварда мерасонанд. Ва инчунин ба территорияи Хатлон 25та ноҳияшта оварда мерасонанд. Шаҳри Бохтар, Хуросон, Уяли, территорияи Кулоб ва территорияи Восе, Данғара, тарафҳои Калхозобод, Обшим 25та ноҳияи Хатлон ва территорияи Душанбе ҳамаи ноҳияҳош оварда мерасонанд. Бори шуморо аз мақсад ки аз килош вобаста мекунанд. Агар аз номи кадани мо гап занем, боз скидка мекунанд. Боз мошини майда ҳамтора ки мошини майда кади рафта бори шуморо аз ҳамин территорияи кортон ё ки аз ҷойҳои хонатон рафта мегиранд. Аз территорияи Москва ва Московская област бортона қабул мекунанд. Сета рақам аст ки ҳар се рақамошон кор мекунанд ва ҳар сешта WhatsApp пайваст доранд. Беҳтарин компания грузоперевозка Якаи Ёқуб. Марамат ба шумо тавсия медиҳам. Албатта нависе бортона соҳ саломат бурда мерасонанд. Мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки срочна қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки, ҷамоати Турсунзода, яъне пеши птитсафабрика Истиқлол 14. ноҳияи Рӯдаки, Ленинский район, ҷамоати Турсунзода, пеши птитсафабрика ва Истиқлол 14. Обшим ҷои беҳтарин. 4 сотиқ замин маҳсулат дорад ки обшим 7 дар хона дорад. Ними хонаҳош тайёр аст, нимуш яъне ки ремонтуш нопура. Хонаҳои навсох. 4 сотиқ замин 7 дар хона бо ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кухнӣ дорад. 2 тамагат баня дорад, 1та термис ва дарахтони мевадиҳанда. Дар пеши хона мактаб, масҷид ва мағозаҳо ҳастанд. Гирди хона пол мехоҳад маҳкам ремонтош кардаги аст, яъне ки ҳамаш не. 7 дар хона, баъзе хонаҳош ремонт дорад, баъзеш не. Хона мегӯяд срочно фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ ки бо муомила дорад. Об ва светаш мушкилӣ надорад. Хонаҳои навсох. Хоб якташ рақамҳои 918 аст ки кор мекунад, якташ рақамҳои дигария ки ахираш 74. Ҳар дар рақамҳошо обшим 24 соат кор мекунад. Шахсоне ки мехарем марамат занг занен, бо мегӯяд нашод сумош арзон мекунем. Мактаб, мағоза ҳамаш дар наздикиш, обшим ҷош беҳтарин аст. Марамат тамос гирем. Мегзарем ба дим эълони навбатӣ. Аспи фурӯшӣ аст баъдно ки срочна аспи бузӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Бохтар, килиф якум. Аспи бузӣ мегӯяд ки уже дубор дар амин мақсад ки бузкашӣ иштирок кардаги аст. Аспи бузӣ зоти бобои эшонӣ, яъне ки эшоно аст. Мақсад ки аспҳои зури мақсад ки хубш аст. Ами барои буз беҳтаринош ҳамин буда. 4 сола мега соҳибуш мега срочна фурӯхта мешавад бо нархи 35 000 мега бо муомилаи хуб дорад. Дар шаҳри Бухтар, кирфи якумда аспи бузкашӣ зоти мақсад ки айзотҳои мақсад чи аст, бобои эшон гуфтаги аст, эшоно аст. Мақсад ки аспҳои зур аст ки мақсад ки аи редки ҳастанд. Хоб якташ рақамҳои 918 рақамҳои Тоҷикистон аст, якташ рақамҳои Россия аст ки нашда WhatsApp дорад. Обшим ҳар ду рақамҳошо кор мекунад. ба кадоми шумо хали аспҳои бузкашӣ ки лозим бошад, марамат занг занем, бо нашод сумош мега арзон мекунем. Дубор дар мақсад ки бузкашӣ мега яъне иштирок кардаги беҳтарин. Марамат тамос гирем. Дӯстони азиз, як эълон дорем ки срочна ки лимонти фурӯшӣ аст ки Оптон 3-4 тон лимонт аст ки лимонтҳои оригинал тоза. Лимон шушта тайёр аст ки фақат мегирем дар ящико мечинем мемонеш. Лимонти оригинал бо сифат домашний, ай ноҳияи Қумсангир, деҳаи Ҳилолӣ, кӯчаи эшони Тоирҷон, яъне ки
кӯчаи эшони тоҷонеб дигариш хонаҳои мақсад ки маҳаммадуллоифо обшин братаниё обшин хонаи оятулло ҳасанҷон ва зикрулло лимотошин як 3-4 тон аста ки оптомнете мега срочна аста. шахсоне ки мехаред марамат 3 рақам аста ки ҳар се рақамошон кор мекунад. Якта рақамҳои расмӣ аста ва дутаи дигар рақамҳои расмӣ аста ки WhatsApp, имо пайваст дорам. бо сифати алло мега арзон мете мега срочна мега пул муҳим шида. 3-4 тон қалиб лимот аста. ноҳияи ҷайҳон қумсанги деҳаи лӯли кӯчаи эшони тоиҷон аста. Як кӯча поёнтар аста. обшин хонаҳои братанида аста. шахсоне ки мехаред марамат тамос гиред оптомете мега арзон аста ремонтои сифати беҳтарин. марамат метавонед занг занед бештар маълумотша аз худашон гиред ремонта оптои кадан марамат. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аста. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар территорияи райони Сино. обшин срочна тарафи райони Сино рӯпарӯи бозори Кушониёнда. 3 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёр, якта калидор ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. тамоми намуд мегӯяд тамоми самт мегӯяд мақсад ки транспорт дорад. об ва свет мегӯяд мақсад ки мушкилӣ надорад. нархаш мегӯяд мақсад 410 000 сомонӣ аст. бо харидори аниқ боша мегӯяд бо муомила арзон карда метиҳем. шахсоне ки аз Душанбе аз территорияи Сино рӯпарӯи бозори Кушониё ки хона ки лозим бошад, ина ба шумо хонаи назди ҳавлигӣ 4 дар хона аст ва 3 сотиқ замин бо дарахтони мевадиҳанда ва ремонтҳои беҳтарин аст. хона ҳамаи усулобош аст, медорӣ фақат зиндагӣ мекунӣ. рақамошон аст мегафон кор мекунад. шахсоне ки мехаред марамат тамос гирифта боқӣ монда маълумотша гиред. фақат аз шумо хоҳиш ки ба хотири меҳнатҳои мо ялекиро фаромӯш накунед. гузорем ва ширкати навори моро дар кадом сайти метавонед подписаш кунед. мегзарем ба 4-ум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон. срочна қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки Регарда мешавад дар 3-ум микрорайонда. якхонага квартира аст ки дар 4-ум ошӯна қарор дорад. 46 квадрати метр. боб свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. квартира мегӯяд ремонтҳои беҳтарин, обшин мегӯяд люкс ремонт дорад. хай обшин срочна. нархаш мега 185 000 сомонӣ аст. дӯстони азиз, хай чанд арзон мекардагиша хоб нагуфтиянд. рақамошон билайн аст. шахсоне ки аз территорияи Регар квартира ки лозим бошад марамат занг занед боқӣ монда маълумотоша аз соҳбашон гиред марамат. мегзарем ба 5-ум хонаи фурӯшӣ. 5-ум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон. қарор дорад дар ноҳияи балҷувон гуфтагӣ аст. обшин деҳаи Чашихой. ҳамин хел маълумото ноҳияи балҷувон деҳаи Чашихой. ҳамин хел маълумотша соҳибаш наиста, якума намедорад туғуя неста. бо хаҳтон пурсида мегирем. 55 сотиқ мегӯяд қариб замин аст ки 3 дар хона кардагӣ, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, дарахтони мевадиҳанда дорад. қариб ки мақсад ки документали мегӯяд мақсад 15 сотиқа бо ғайра 15 сотиқ дига бо мегӯяд ки 40 сотиқи дига мақсад ки шаҳрномаи замин дорад. қариб ки бо ҷои ҳам аст ки 1,5 тони дига 1,5 гектари дига ҳам аст. метавонед ки ваям қатиш гирифта мақсад ки иҷа ҷои барои деҳқонӣ барои замин кардан мешавад. обшин нархи хона мега худаш 95 000 сомонӣ бо хаҳтон муомила мекард. рақамошо дар поёни видео тисел марамат занг занед боқӣ монда маълумотҳои пурраша аз худашон гиред. мегзарем ба 6-ум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст ки срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино, обшин тарафи Гипразем, Навбаҳор, охири маршруткаи 58. якхонага квартира аст ки дар 3-ум ошӯна қарор дорад. 38 квадрати метр дар доми 7 ошӯна. доми 7 ошӯна дар 3-умаш қарор дорад. 38 квадрат бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. хона мегӯяд бо чизи чорашкати савдо мешавад. срочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 270 та бо муомила дорад. афсус ки суратош набуд, рӯи видео чун сурат гирифта роӣ кардиам. хоб шахсоне ки мехаред рақамошо дар поёни видео мегафон марамат бо занг занед боқӣ монда маълумотша гирем. фақат лайкҳоро фаромӯш накунед ва навори моро подписаш кунед. мегзарем ба 7-ум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшии заминӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Каҷак. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, гирдаш полни худ маҳкам, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, оғул дорад. оғули
мақсад ки дароз дорад, боз қадди калидор, гидаш маҳкам. Ягон мошинам бошад, мегар мошини хуб алиш мекунем. Кадом агар сумкато мегирад, нархаш 240 000 сомонӣ аст, ки боз муомила дорад. болои хона мансард дорад ки метавонем ки хонара бо дигар хел проект ҳам кунем. ҳоҷатхона, ошхона, баня ва канализатсия дорад. нархи хона чӣ хеле гуфтам 240 000 сомонӣ бо савдо дорад. рақамошо мегафон, шахсоне ки мехаред маромад занг занем, боқӣ монда маълумотша гирем. дӯстони азиз, шумо дам агар амхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан боша маромад рӯй кунем, мо рекламаш мекунем. фақат лайкора гузорем, фаромӯш накунед ба хотири меҳнатҳои мо ва навори моро дар дигар сайтҳо падлисаж кунед. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ аст ки бо нархи арзон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, кӯчаи фирдавсӣ 58. шаҳри ваҳдат, кӯчаи фирдавсӣ 58 обшим квартираи арзон. як хонага квартира аст ки дар чорум ошона қарор дорад, 31 квадрати метр. дӯстони азиз, хона хайр ремонт шуда, дестем ки хона ремонт талаб аст, ремонтош мақсад ки пешина аст, ремонтои шӯравӣ гӯем, ремонтои мақсад ки средни простой. нархи квартира мега 135 000 сомонӣ аст, бо чақчақ мекунем, ани арзон мешавад. 135 та бо конкретна савдо дорад. шахсоне ки лозим бошад, харидор ки бошад, рақамошон дар поини видео мегафон аст, метавонем бо қатчон занг зана суҳбат кунем. ва аз кадом шаҳр, ноҳия, қишлоқ, ҷамоат, ҷое ки ба шумо хона, замин ки лозим бошад, дар так видео нависем, мо дар видео оянда гуфтагии шуморо ҷудо карда пешкаш мекунем. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. боз як замини фурӯшӣ аст ки срочное қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки Регата, дӯстони ҷамоати ҷура раҳмон тарафи ферма, яъне ки Дулсон, Михел Дулсонсой. ҷамоати ҷура раҳмон тарафи ферма Дулонсой. 12 сотиқ замин аст ки дута временка фунда медорад ва гидаш маҳкамаи бо сетка. нархаш мега 45 000 сомонӣ аст, сертификат ва документош мега 100%. ҷамоати ҷура раҳмон, хай рақамошон мега инамида поин видео, нархаш 45 000 сомонӣ аст, бо муомила дошта. сертификат ва документ мега дора 100%. марҳамат шахсоне ки мехарем, бо занг занем, боқӣ мода маълумотои аниқ ва пурраша аз соҳиби замин гирен. марҳамат. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст ки бояд ага срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино, территорияи Дӯстӣ, маҳаллаи Табачка. ай роҳи мақсад ки роҳи дигариш аз дигар тарафаш гипразем мешавад. духонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад, 54 квадрати метр. бо свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. хона люкс ремонт дорад ва канализатсияи шаҳрӣ, обсвет, обшин, хона абояма часпондагӣ тайёра, медорои зиндагӣ мекунӣ. хоб нархи квартира мега соҳибаш мега 320 000 сомонӣ аст, бо мақсад ки муомила мешавад. 320 000 сомонӣ рақамошон аст, инашам мегафон. шахсоне ки агар маъқул бошад, лозим бошад, маромад занг занед, маълумотои пурраша тариқи телефон мега соҳибаш бо метиҳад, яъне ки касе ки мехара мега занг зана, ҳамаша ба шумо фаҳмонда метиҳад. мегзарем ба 11-ум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст ки нархи арзон срочна қарор дорад дар шаҳри Бохта, шаҳри Қурғонтепа, дар Тецда. духонага квартира аст ки дар 5-ум ошона қарор дорад, 47 квадрати метр. бо свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис дорад. хона обшим, ремонти хуб барои зиндагӣ мешавад, маркази шаҳр, яъне ки квартира Тецда. нархи квартира мега 270 тай, бо камтар муомила мешавад ва рақамошон мегафон аст. шахсоне ки агар харидор ки бошад аз шаҳри Бохтар маромад занг занен, нархаш қимат нест, бо ҳамирам мақсад ки муомила мекунам. ва чӣ реклама дошта бошед, маромад реклама рӯй кунем, мо реклама да мемонем. ва ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.